سلام علیکم دوستان عزیز، امیدوارم خوب هستید. در روی اکران مصری ابوبکر البغدادی را دیدید. همه میدونید که ابوبکر البغدادی как крыса сдох. بله، как крыса. Я خلوش именно Афганистан и Сирия. Мара нафамидин как крыса сдох. Как крыса. И адам бояд прикладкаи навасаи Абубакр албагдадӣ ра бояд ай даҳанаш мегиру баъд ай юрист мегуфт. Но ман кӯшиш мекунам ответи рахшуақ метам. Ҳамат медонед ки кадом мусре ки номи мара дар даъни ҳаромаш хато мегира, исоқофаю ответи хубаш метам. Ман да плевать касе боша набоша. барои отчет ман казёли отпушни нестам ки видео кунам бумон. Ман эфир да ишон медам. Эфир да карда маҳкамай. Амрӯзе ки зидди ман баромадам як хандоварӣ аст. бовар кунед дӯстони азиз. просто тарсидан ки ҳайҷаиси чӣ хел мо мардуми ғариба фаҳм кунем. даврон гуфтан ки ту исоқофаю бояд дар эфир отчет намедодӣ. мефаҳмед дӯстони азиз? ту бояд дар эфир гапора гап назани бояд. но дӯстони азиз, мо бояд кӯшиш кунем фарқе надорад кадом казёле бояд бошад. мо бояд чӣ кор кунем? сарша пеши қонуна бояд хам кунем. бораям дӯстони азиз, рӯз ба рӯз зиндагиам қиён шудесай. 8 соати корӣ дорам, бо 3 соат дига подработка гирифтесам. вақт намеём ки эфирома бизгарам. айҷа иса ҳар рӯзи шанбе, якшанбе мо эфир дорем. мо то охирам мерем. мо бояд гӯши крисаи кабирра бигирем, пишти панҷара ҷош кунем. як шатай дига дар даҳни кунаш. хорошо, ҳамватанони азиз, мо бароятон до конца мебарем. ягон чи фикр накунед дӯстони азиз. отчет одамое ки комментария менависем, ман ҳамаи комментарияи шуморо мехонам. барои сатр, барои реч, ба қонуну қоидааш ман бисёр чиро дорам дар дастам. бисёр чиро.